салом дӯстони азиз, мо мехоҳем имрӯз бо шумо ана ҳамин хел як торти зеборо аз номи як муҳоҷирбача ба модараш ва духтарчааш, ки имрӯз зодрӯз доранд, тӯҳфа намояд. Бо ана ҳамин хел як торти зеборо тайёр кардем. Барои ин мо пеша ки тайёр кардем бисквитро, ба ҳамаи шумо маълум аст мо чӣ хел бисквит тайёр мекунем, ва ана ҳамин хел кремашро аз қаймоқ, сахарни пудра ва загустител меандозему тайёр мекунем. дилалро низ тайёр мекунем ва аз номи худ ин модари азизро табрик гуфта ба ӯ умри дароз, тани сиҳат ва ҳамеша дар болои сари фарзандон сиҳату саломат бошад ва ба ин духтарчаи зебо гуфтаниям дар дил чӣ орзуе дорад ба орзуяш бирасад, 100 сола шавад, баъд аз он пир шавад. ан ҳамин хел дилалро низ тайёр мекунем. ва ҳама дӯстони азиз ки бо мо ҳастед, моро дастгирӣ мекунед, дар комментария гапҳои хуб менависед. раҳмат барои дастгириёятон, барои гапҳои хубатон миннатдор мешавем. агар видеоро поделитсия кунед, агар хоҳед метавонед ҳамин хел тортҳо заказ кунед, дар комментария нависед. ҳатман ки тайёр мекунем. ва ана аллакай креми дилалаи мо тайёр шуд. ин фақат барои ороиша. ана ҳамин хел мегирем. ҳар як қабадро дар видеои гузашта ҳаст. агар касе ки нав ба канали мо обуна шудааст намедонад бисквитро чӣ тарз тайёр мекунад, дар канал даромада ҳатман бинанд. дар видеои гузашта ман аз аввал то охирша нишон дода будам ва дар ин ҷо ки мо бисёртар бисквит кардагем, аз ҳамун андозааш нигоҳ карда тухм ҳамроҳ карда тайёр мекунем. ва ҳар як қабадро ҳам хел монда крем мешакем. креми ғавси хушрӯ бамазза аст. қаймоқ махсус барои ҳамин крем аст. касе ки намедонад, ман аллакай чанд бор гуфтум дар видеои гузашта. охирон қабати калонро мегузорем. нағзака ҳама ҷояшро бо крем мепӯшонем. баъзе аз одамҳо мегӯянд ки шумо чӣ хел конкурс доштед. мо нафаҳмидем. мо конкурс доштем, конкурси торт. ҳар моҳ аввали моҳ мо конкурс мекунем. аз 1 то 10 аввалини моҳ ҳар моҳ мо ҳамин хел хостем конкурс кунем. баҳри шумо дӯстони азиз марҳамат дастгирӣ мекунем. то конкурса дастгирӣ мекунем. бо конкурс шид ҳатман ба назар мегирем. ана ҳамин хел дуюм қабаташро низ, қабатҳои хурдро низ ана ҳамин хел инҳоям 3 қабат аст. ана ҳамин хел ҳар якеро крем мекунем нағзакак ва мепӯшонем. ана ҳамин хел мо нағзакак пӯшондем ва дар ин ҷо хостам ана ҳамин хел каме ороиш диҳам. ва дуюм қабатро бошад аз ана ҳамин хел муҳрачаҳо ороиш додам. ва ана ҳамин хел гулҳои садбарг мехоҳам тайёр кунам дар болояш, чӣ хеле ки дар аввал дидед, ва чӣ тарз карданашро нишон диҳам. ана ҳамин хел насадкаро истифода мебарем. аллакай гарм шудааст. кремо
камтарак бисёртар бесад мулоим мешавад гӯям. ана ҳамин хел 4 аз сурх кардам, 2 аз ранги норанҷӣ, ана ҳамин хел аз насадкаи баргак истифода мебарему баргҳояшро мекунем. хеле осон. хеле модар ва духтари ин бародарамон хеле хурсанд шудагист тортро дида. ана ҳамин хеле ки баргоша кардем, дар инҷо бо як намуде ки ҳастай ана ҳамин хел мегирем, дар ҳамин просто салафанямон бе ягон насадка мебурему, ана ҳамин хел ба ҳамин шакл мемонем ва аз болои инҳо бошад бо ранги сафед ана ҳамин хел бо гулҳои майда майда меандозем, ба монанди гули зинда меояд. ана ҳамин хел шахсоне ки аз конкурси пухтупазҳои хонагӣ ғолиб омаданд, онҳоро низ табрик мегӯям. дар конкурс набуданд, камтар кор доштанд. ана ҳамин хел гирдояшро низ оро додем, навистем. ана ҳамин хел туҳфа аз анамин бародар Тоҳир ба очаҷонаш ва духтарҷонаш ҳамин хел хостанд ки ҳамин хел нависем. ана ҳамин хел навистем. модарони мо ҳамеша сиҳату саломат бошанд. хайр дӯстони азиз, то видеои оянда дар паноҳи худо бошед. худо нигаҳдори ҳар яки шумо.